7 апрели соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои ҷашни Наврӯз, мулоқоту суҳбат бо сокинон ва ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва дигар масъулону намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ истиқбол гирифтанд. мавриди зикр аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни Наврӯзи оламафрӯз ва дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ як силсилаи иншооти таъиноти гуногун бунёд ва тадбирҳои зиёди ободонӣ амалӣ шудааст. 7 апрели соли равон дар шаҳри Бустони вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи якуми корхонаи истеҳсоли маҳсулоти полиэтилении ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бустонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Корхонаи мазкур дар минтақаи саноатии шаҳри Бустон дар майдони қариб 1 гектар бо харҷи зиёда аз 3 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муқаддас Қодирова бунёд ёфта дар ин ҷо бо васлу насби хатҳои муосири технологӣ асосан истеҳсоли халтаҳои гуногуни полиэтиленӣ ба роҳ монда шудааст ва тибқи баҳогузории озмоишгоҳӣ маҳсулоташ аз лиҳози намуд ва сифат ба стандартҳои замони имрӯз ҷавобгӯ мебошад. иттилоъ дода шуд ки дар корхона бештар аз 15 намуди халтаҳои полиэтилении ҳаҷму андозааш гуногун истеҳсол шуда дар як моҳ наздики 12 тонна ашёи хом мавриди коркард қарор дода мешавад. иқтидори истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бустон дар як шабонарӯз ба 175 000 ва дар як моҳ ба 5 миллиону 250 000 дона халтаи полиэтиленӣ баробар аст. дар корхонаи мазкур ҳамзамон дар як шабонарӯз 11 000 метри тӯлонӣ пардаи полиэтиленӣ барои маводи хӯрокворӣ истеҳсол карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бустон ки дар доираи ҳадафи 4 миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ва истиқболи шоиста аз 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шудааст, 50 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардид. аз рӯи маълумоти муассиси корхона дар натиҷаи зиёд шудани талаботи бозор ба халтаҳои полиэтиленӣ имконияти аз ин ҳам бештар истеҳсол кардани маҳсулот мавҷуд мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз корхона ва суҳбат бо кормандон ба иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода таъкид намуданд ки бунёду ба истифода додани чунин корхонаву коргоҳҳо дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазир ва ивазкунандаи воридот боис гардида бо ин роҳ метавон оянда иқтидори содиротии мамлакатро ҳам афзоиш бахшид. талабот ба чунин маҳсулоти хушсифат на танҳо дар дохил балки дар хориҷ низ хеле зиёд аст. бо ин мақсад роҳбарияти корхона тасмим гирифтааст ки оянда халтаҳои полиэтилениро ба як қатор кишварҳои минтақа содирот намояд. дар корхонаи мазкур асосан маҳсулоти полиэтилени яъне халтаҳои полиэтилени гуногун ҳаҷм истеҳсол карда мешавад. маҳсулоти мо пурра воридот ивазкунанда мебошад. дар корхонаи мо дар як шабонарӯз то 350-400 килограмм ашёи хом коркард карда мешавад ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар як шабонарӯз 175 000 дона халтаҳои полиэтилени гуногун ҳаҷм мебошад. талабот дар ин намуди маҳсулот дар бозори дохила вуҷуд дорад ва мо метавонем талаботи бозори дохиларо пурра хонӣ намоем. дар корхонаи мо бо баробари истеҳсоли халтаҳои полиэтиленӣ инчунин пардаҳои полиэтиленӣ барои маҳсулоти хӯрока истеҳсол карда мешавад. қаблан ин намуди маҳсулот аз хориҷи кишвар воридот карда мешуд. маҳсулоти мо яъне халтаҳои полиэтиленӣ бо нақшу нигори миллӣ омода шуда истодааст. мо дар оянда ният дорем ки ин халтаҳоро ба хориҷи кишвар содирот намуда истеҳсоли маҳсулот афзоиш дода барои расидан ба ҳадафи 4 саноатикунонӣ бо суръати мамлакат саҳми худро расонем.
таҷҳизоти корхона аз ҷумҳурии мардумии чин ворид карда шуда халтаҳои полиэтиленӣ бо тарҳу намуди хос истеҳсол карда мешаванд, ки асосан дар бозору марказҳои савдо, мағозаҳо ва ошхонаю тарабхонаҳо ба таври васеъ истифода мегарданд. дар оянда бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани марҳилаи дуюми корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бустон истеҳсоли плёнка барои истифода дар соҳаи кишоварзӣ, хусусан бунёди гармхонаҳо ба роҳ монда мешавад. تصمیم گرفتم که بهر تجلیل سزاوار جشن مبارک 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارخانه استحصال محصولات پلی‌اتیلن را ساخته و استفاده دهم. ما نقشه داریم که در آینده تجهیزات‌های نو و زمانوی وارد نموده شماره کارگران را تا 2 برابر افزایش داده نمود محصولات واردات کننده را باز هم زیاد می‌نماییم. ما صاحبکاران وطنی و پیشوای ملت محترم امام علی رحمان برای دستگیری‌های پیوسته‌شان منتداری بیان نموده در آینده نیز بهر گل شکوفایی وطن محبوب سهم ارزنده خود را می‌گذاریم. ما کارمندان کارخانه فیض بستان خرسند از آن هستیم که چنین کارخانه ها به استفاده داده شده است. ما در این کارخانه معاش خوب میگیریم. رحمت خود را به پیشوای ملت میرسانیم. خرسند از آن هستیم که در چنین کارخانه ها بر برابر مردان کار و فعالیت برده ایستاده ایم. дар саҳни ҳавлии корхонаи нав маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаҳои саноатии шаҳри Бустон ба намоиш хушбахтона мана бо дастгирии ҷаноби олӣ мекунем. иборат мебошад якум марҳила таъкид гардид ки то соли технологияҳои нав барои имконияти онро муни гардидааст. дар замин ватанӣ ҳамчунин таъкид ватанӣ мекунем, рӯз ба рӯз талабот бисёр шуда истодааст ба ҳамаи намуди маҳсулотҳои ватанӣ. ҳамчунин таъкид гардид ки дар асоси ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ дар ҳудуди шаҳри Бустон бунёди корхонаи коркарди партофҳои сахти маишӣ пешбинӣ гардидааст. дар заминаи ин ҳамкорӣ аллакай 5 адад нақлиёти махсус барои интиқоли партофҳои сахти маишӣ харидорӣ карда шуда дар намоишгоҳ иқтидор ва имконияти онро муаррифӣ намуданд. лоиҳаи ду марҳила иборат мебошад. якум марҳила мо техника ворид намуд, дуюм марҳила барои коркарди партофҳои сахти маишӣ мебошад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти вилояти Суғд вазорати саноат ва технологияҳои нав барои таъмини ташкилоту корхонаҳо ва муассисаҳои таълимӣ бо сару либоси ягонаи корӣ ва мактабӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки то соли 2025 дар шаҳри Бустон боз 20 корхонаю коргоҳи нави саноатӣ бо 500 ҷойи корӣ таъсис дода мешавад. дар маҷмӯъ дар корхонаҳои саноатии шаҳри Бустон зиёда 30 намуди молу маҳсулот истеҳсол карда мешавад, ки бештари он ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шудааст.